Салом алейкум дӯстони азиз, хуш омадед ба канали мо. Умедворам ҳамаи шумо хуб ҳастед. Дӯстони азиз, имрӯза навори мо мешавад аз бозори Корвон, тарафи Тилло бозор, ҳафтум дарвоза, дуюм қатор. Беҳад либосакои фасон доранд. Современный гуфтигапо бисёр духтарако пристав буданд ки ҳамхе либосакои хушрӯра нишонтен. Марамат як нуқтаи савдора ва шумода тавсия метиҳему борашона ҳозир абзор мекунем. Каседа дар кор боша духтаро доставкаям доранд. Ина ҳозир анами двойкора ҳама харидестай беҳад качествашон да гап нест. Духтаром қа хушрӯвай мана бинен. Нархи ино духтаро 350 сомонай бо арзон мешава. Сиёҳу малинови дорам бинен. Мана. Баъд анамха тройкои фасон дорам. Кардиганаш диден? Ҳамхе свитрш, кардиганаш, баъдан вайш, юбкаш. И чанда тройка? Тройка 380. 380 сомон. У тарафа? Ана бинен чӣ хусрӯ. Ана и тараф бошад? 350. Ана ино 350. Бинен. Фасон. Ана и қисми болоям. Двойка, тройка, чизе ки мебинен 350 сомон. Духтаро бо ино арзон мешаванд. Барои ки бора хичон мебиёрам, бори хичонай духтаро. Мана иша бинен, бо чӣ хушрӯвай. Чӣ хеле меган необычни чизо доранд мана. Брук дора, бинен. Тройкая, фасони бад. Марҳамат, драповияй, ғавси хушрӯвай. Духтаракои мо мепирсанд ина муд либосакора. Ина биёен, беҳад нархошонам хубай. Нисбат ба баъзе ҷойҳо. Ана баъдан бо тройка ҳаста иҷада. Ини тройко нав бромадаги духтаро. Марҳамат, кардиган дора, свитрча дора, баъд брук дора. Ана се таранг. Иноям ҳамихе 380 сомонай. Мана. Диден? Чӣ хушрӯ материалш аҷоибот фасон. Духтаро 280 сомонӣ анамихел теди. Ҳозир модашдаги ира ҳама мепирса духтаракои мо. Ира бинен чӣ ғавси хушрӯвай чанд таранг доранд. Марҳамат. Аҷоибот фасонакай. Биёен. Иҷада моделшам ҳархелае. Нархшон 280 сомон. Иёям 380 дая? 380. Ина 380. Ай двойко чи? Ина двойкора бинен. 280 сомон брюку кастум. Мана бо арзон мешава. Ҳамроҳи брюкшаям қахшрай ду таранг дора духтаро. Аз сабаби ҷо камакак майдатаракай ҳама брошона хушрӯ нишон дода намешава. И тарафа ана бад спартивкошона бинен чӣ хушрӯ. Ҳамаи ҳамино духтаро 280 сомонӣ буда бо арзон мешава. Қисми поёнама? Ина поёнам. Чӣ намуд спартивкае ки мебинен? Ина. Ваям 280. Мана баъзеҳо шӯбка доранд. Бинен 280 сомон. Марҳамат, тамошобино беҳад боракои хушрӯ доранд. Доставка доранд духтаро. Нависеншона бо шумода доставкара мефаҳмонанд. Айнаи курткачиётон чандай? 350, иш 380 сафедар. Инаи 350 сомон. Яка ҳози модашдаги духтаро кожанаи болор. Кожа баринаю, кожа нест духтаро. 350, инаи 380. Ира бинен. А иё чи? 350 сомон. Ана иё 350 сомон. Диден? Чӣ хушрӯ. Ана баъдан духтарако свитро ҳастай. 160, 150. Ласем хеле нархо. Ина бинен. Интихобшон хеле зиёдай. Ина ё чандан? 350. 350 сомони двойко бо арзон мешаванд. Марҳамат, двойка, тройкои хушрӯ доранд. Ҳозир бо шумода нишон метиҳем. Ана и моделша бинен. Чӣ фасон. Қиртай дароз дора, болош кардиган. И чандай? 320 сомон. Мана ира бинен чанд таранг дора. 320 сомони духтарако. Ҳамаш наличи. Мина биёен ай пеш бинен. Иҷа бор бисёрай. Ҳама борошон хушрӯва. Ина двойкора бинен.
250 сомонӣ намхе двойко ҳастай. Чанд та ранг дора. Ана ба киртои дарози хушрӯ дора ё чанда? 250. 250 бо арзон мешава. Тамошобино ира бинен. Аҷоибот иша бинен бо чӣ хушрӯай. Ҳамаи ҳамино 250 сомонай бо арзон меша. Бана. Ана баъдан тамошобино. Ана ира бисёр мепурсидан. Ҳозир як дақиқа. Ана ин намуда мепурсидан. Ира бинен. Ғавса и палтои теди. И чанд сомон? 550 сомон бо арзон мешава. Чанд та ранг дора. Палтои ғавси новинка. Ҳозир ҳами хелора пурсидастаи духтарако. Ина биёем. А кожани юбкотан чанда? 160 сомон. Яна михе кожани юбка доран. Тоза оригиналаш. Мана хоҳиш дошта боша духтаро. Ай пеш омада бинен. Ҳамаи борошон хушрӯай. Диден? Амҷа чин намуде мехоҳен пайдо мекунен бо нархи арзон. Бо ин нархое ки мо гуфтем духтарако, ҳамаш бо арзон мешаванд. Мана бори дигар такрор мекунем. Навори имрӯзаи мо аз бозори Корвон тарафи Тиллобозор 7 дарвоза 2 қатор пешниҳод шудагиай. Омада аз пеш бо метавонен бинен. А касе доставка мехоҳа, марҳамат рақамои WhatsApp-шон дар рӯи экран ҳастай. Нависен, бо доставка доранд. Рӯзои наздик палтову чанд намуд двойкаву курткаҳои новинка мебиёя. Ина метавонен ки нависеншона, суратошона баъд мепартояндтона. Инчунин духтарако инаи вайёра боша арзон кардагиам без рукавкачаҳои хушрӯра. Ино қимат будан. Ҳозир 150 сомон. Бинен чӣ хел фасонай. Иҷада чанд намудай. Мана чанд та рангай, чанд та фасонай. Бо метавонен ки хитон омада аз наздик бинед. Метавонен доставка кунен. Нависеншона доставкаам доран. Ина иноша бинен бо чӣ хел хушрӯай.